соҳибкори амрикоӣ, инвестор, нависанда, мотиватор ва муаллифи як қатор китобҳо, аз ҷумла «Падари бой ва падари камбағал», миллионер Роберт Киясаки дар шабакаи интернетӣ фикру ақидаашро оиди буҳрон баён кард. Киясаки маслиҳат медиҳад, ки чӣ кор кард, ки дар вақти буҳрон аз норасоии пул танқисӣ накашид ва пулҳои будат беқадр нашаванд. Ва ӯ ин мавзӯъро ба 5 дарси алоҳида ҷудо кард ва ҳоло мо бароятон дар бораи ҳар яктоаш алоҳида маълумот медиҳем. Ту бояд фикрониятро иваз кунӣ барои он ки буҳрон дар фикри ту пайдо мешавад. Волидайнат ба ту мегӯянд, ки ба мактаб рав, кори хуб пайдо кун, пулҳоятро сарфа кун, қарз нагир ва дар бозори саҳмияҳо сармоягузорӣ кун. Ва ин ҳама фикрҳо хатарноканд дар вазъияти имрӯза ва оянда. Яъне ки шумо агар дар ягон ҷое кор мекардед, ҳоло аз сабаби буҳрон бекор мондед ё сармоягузорӣ мекардед, пулҳоятон беқадр шуданд ва ин ҳама гуфтаҳои волидайнатон дар вақти буҳрон ба кор намеоянд. Аммо агар дар ин ҷо ду чизи дигарро илова кунем, якум ин ки на танҳо пулҳоро сарфа кард, ҳатман бояд болишти бехатарӣ сохт, ки муддати 6 моҳ бо ин пулҳо зиндагӣ кунӣ. Дар бозори саҳомӣ дониста ё нодониста сармоягузорӣ накунед. Бозорро ташхис кунед ва баъдан оқилона сармоягузорӣ кунед. Вале худи ман ёд надорам, ки волидайнам ба ман гуфта бошанд, ки дар бозори саҳомӣ сармоягузорӣ кун. Ба шумо чӣ? Дар дарси дуюм Киясаки қайд мекунад, ки ба мактаб рав. Ба мактабҳои оддӣ не, барои он ки дар он ҷо ҳеҷ чиз дар бораи пул ба шумо намеомӯзанд. Дар ҷои мактаб ӯ омӯзиши бепулро дар YouTube тавсия медиҳад. Ва мо ба шумо тавсия медиҳем, ки видеоҳои Саимурод Давлатов видеоҳоро дар канали Матиф Тиҷӣ бо забони тоҷикӣ тамошо кунед ва аз онҳо биомӯзед. Инчунин дар канали мо обуна шавед, видеоҳои фоиданокро интизор шавед. Ба тавсияи Киясаки шумо бояд дарси молияро омӯзед. Ин гуфтаҳоро дуруст фаҳмед. Тарки мактаб накунед баҳри тамошои видеоҳо дар YouTube. Агар мактабро нахонда бошед, шумо ҳатто пулҳоятонро шуморида наметавонед. Аз ҳама беҳтараш ҳам дарс хонед ва ҳам видеоҳоро дар YouTube тамошо кунед. Дарси сеюм. Кор ёбед. Киясаки мегӯяд, ки падари боям ҳеҷ вақт ба кор ниёз надошт, чунки ӯ худаш ҷойҳои корӣ месохт. Падари камбағалам бошад боварӣ дошт ва бехатарии кор дар дигарон, ки ба ақидаи миллионер ин кори хеле хатарнок аст, барои он ки агар шуморо аз кор пеш кунанд, манбаи даромади дигаре надоред. ӯ беҳбудии соҳибкорро дар чӣ медид? Якум, шумо метавонед ҷойҳои корӣ созед. Ба шумо кор лозим нест ва барои нафақа баромадан ба шумо Wall Street лозим намешавад. Дар айни ҳол чӣ хеле ки мебинед бисёри тиҷоратҳо муфлис мешаванд ва мо ба шумо маслиҳат медиҳем, ки онлайн бизнес кушоед. Дарси чорум. Дар бораи супоридани андоз. Уоррен Баффет аз котибааш дида андози камтар месупорад, чунки Баффет соҳибкор, котибааш бошад коргари маошӣ аст. Дар буҳрон давлатҳои тараққикарда ба монанди Амрико шароит барои соҳибкорон фароҳам меорад, ки андозро кам супоранд ё ин ки тамоман насупоранд. Коргарон ёдӣ бошанд, андозро ба мисли пештара месупоранд. Аз ҳамин сабаб буҳрон барои соҳибкорон хубтар аст. Назар ба коргарон ёдӣ. Дарси панҷум. Оё пулро сарфа кардан дар ҳолате ки федерал триллион долларро чоп мекунад лозим аст? Киясаки маслиҳат медиҳад, ки тилло, нуқра ва биткоин харед, чунки тилло ва нуқра ҳеҷ вақт аз байн намераванд. Биткоин бошад ин пули электронии оянда аст. Ва мо намегӯем, ки дар ҳамаи пулҳоятон тилло ва биткоин харед. Ин барои шахсоне, ки пули зиёд доранд ва барое ки пулашон беқадр нашавад, метавонанд пулҳояшонро дар тиллою нуқра сармоягузорӣ кунанд. дӯстони азиз, агар видео бароятон писанд омада бошад, лайкро зер кунед ва дар канал обуна шавед.